салом мегӯям ба бинандагони азизи радиозудӣ, ба корбарони бениҳоят гиромии озодӣ видео канали радиозудӣ дар ютуб ва ба ҳамаи онҳое ки ҳар рӯз дар ҳамин вақт мунтазир мешаванд ки ман Шалогу Хоҷа барои шумо сархати хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро бигӯям. ҳоло дар Прага соат 10:02 аст ва дар Тоҷикистон бошад соат 2:02 ва дар Русия ки аз он ҷо муҳоҷирони азизи тоҷик моро тамошо доранд соат 12. хуб, бо сипос аз ҳамроҳии шумо ва нигоҳе меандозем ба сархати хабарҳо. Як аробакаши бозор 4 донишҷӯро аз пушти худ ба зиндон бурд. Додгоҳи шаҳри Хуҷанд чанд нафареро ки ба тарғиби равияи салафия машғул буданд ва ҳамагӣ аз 18 то 30 сол доранд ба зиндон маҳкум кард. Дар байнашон онҳое низ ҳастанд ки дар бораи ин ҷиноят ба мақомот хабар надоданд ва онҳо низ ҷазо гирифтанд. Таври ҳамкори мо аз қабли додгоҳ мегӯяд, аробакаше дар шаҳри Хуҷанд донишҷӯёни бахшҳои рӯзноманигорӣ ва ҳуқуқро зери ақидаи худ даровардааст. Дар ин робита ҳатто далели шайъӣ низ вуҷуд доштааст. Тафсилоти инро дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳем кард. Хуб, бояд гуфт ки ҷараёни тозапайдои салафия ки фаъолияташ аз соли 2009 дар Тоҷикистон мамнӯъ аст, охири соли 2014 бо қарори додгоҳи олии кишвар созмони экстремистӣ эълон шудааст. Комиссияи озодиҳои мазҳабии Амрико дар гузориши имсолааш гуфт ки соли гузашта ҳаддиақал 20 нафар бо ҷурми салафагароӣ пушти панҷара рафтанд. Дар миёни онҳо як кардиохирурги касбӣ Абдумалик Саломов ва 2 дӯсташам мебошанд ки бо ҳамин ҷурм ба 5.5 соли зиндон маҳкум шуданд. Сояи ҳамла ба шаҳри замони гуногун миллати Тоҷикистон ва ё чӣ гуна норак аз назари таъсири гурӯҳҳои тундрав ба нуқтаи дог табдил шудааст. Сокинони ин шаҳр мегӯянд, баъди он ки тобистони имсол ба сайёҳони хориҷӣ ҳамла сурат гирифт, маҷрои зиндагии онҳо низ тағйир ёфт ва ҳоло сокинони ин шаҳр таҳти заррабин қарор доранд. Чунки маҳз дар кӯҳҳои ҳамин ҷо гурӯҳи ҳамлавар ба ҷавонгардон суханронии худро сабт карданд. Ҳоло маскунони ин шаҳр чӣ мегӯянд, дар як гузориш бо ҳам хоҳем дид. Парлумони Тоҷикистон дар иҷлосияи навбатиаш фардо тарҳи буҷети соли 2019-ро баррасӣ хоҳад кард. Муҳаммад Ато Султонов, сухангӯи Маҷлиси намояндагон, имрӯз дар суҳбат бо радиозудӣ гуфт, вакилон инчунин тарҳи барномаи қарзии хориҷӣ дар соли ояндаро ба баҳс мекашанд. Тарҳи буҷети кишвар пас аз таҳия шудан аз сӯи Вазорати молия ва тасдиқ шудан дар Маҷлиси ҳукумати Тоҷикистон вориди парлумон шудааст. Тибқи тарҳи буҷети соли 2019 ки Вазорати молияи Тоҷикистон таҳия кардааст, бахши даромади он дар муқоиса бо имсол 13% бештар буда наздики 24 миллиард сомонӣ пешбинӣ мешавад. Дар қонуни буҷети имсол бахши даромад дар ҳаҷми 19 миллиарду 568 миллион сомонӣ ва хароҷот дар ҳудуди 19 миллиарду 863 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст. Дар ҳамин ҳол вакилони рус розӣ шуданд ки нархи патент дар Москав боло бурда шавад. Шурӯъ аз 1 январ муҳоҷирони корӣ аз ҷумла муҳоҷирони тоҷик маҷбур мешаванд ки иҷозатномаи кор ва ё худ патентро дар пойтахти Русия бо нархи қимматтар дастрас кунанд. Дар ин бора рӯзи гузашта вакилони Думаи давлатӣ қарорро ба тасвиб расонданд. Вакилон мехоҳанд аз ин ҳисоб буҷаи шаҳрро ғанӣ гардонанд. Патент чанд сум хоҳад буд? Мунтазир бошед. Баъди камтар аз 3 соати дигар дар ин бора дар барномаи хабарӣ суҳбат мекунем. ҳамчунин аз даргузашти раиси идораи истихборотии низомии Русия ё худ ГРУ Игор Карабов хоҳем гуфт ки баъд аз бемории ҷиддии тӯлонӣ фавтидааст. Ба навиштаи расонаҳои Русия, Вазорати мудофиаи ин кишвар тафсилоти марги Карабофи 62 соларо ошкор накардааст. ӯ аз соли 2016 ба ин тараф ГРУро раҳбарӣ мекард. Кишварҳои ғарбӣ идораи зери раҳбарии Карабофро бо кӯшиши заҳролуд намудани собиқ ҷосуси рус Сергей Скрипал ва духтараш дар шаҳри Солсбери, Британия муттаҳам мекарданд. Ҳоланд идораи истихбороти низомии Русияро бо кӯшиши рахна кардани шабакаи иттилоотии муассисаи ҷаҳонии силоҳи кимиёӣ муттаҳам кардааст. ниҳодҳои иктишофии Амрико ГРУро масъули кӯшишҳои дахолат ба интихоботи президентии Амрико дар соли 2016 медонанд. Русия бошад тамоми ин айбномаҳоро рад мекунад. ба дунболи сард шудани муносибати Тоҷикистону Эрон дар чанд соли ахир молу маҳсулоти истеҳсоли Эрон дар бозори Тоҷикистон ба маротиб коҳиш ёфта буд. Аммо ахиран як ширкати эронӣ бо номи
алмос шарқ намоишгоҳи доиму амалкунандаи маҳсулоти эронро дар душанбе таъсис додааст ки дар додугирифти тоҷирони тоҷику эронӣ ва ворид шудани маҳсулоти эрон ба тоҷикистон мусоидат хоҳад кард. Ин намоишгоҳ аз кадом маҳсулот иборат аст дар барномаи хабарӣ бароятон муфассал хоҳем гуфт. ҳамчунин мо хабару гузоришҳои дигарро низ дорем барои шумо ки фикр мекунам диданашон ва шуниданашон бароятон бинандагони азиз ҷолиб хоҳад буд. фаромӯш накунед баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақим барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо мешавад дар озодӣ видео канали радиои озодӣ дар YouTube ва ҳамин гуна дар www.ozodi.org вебсайти радиои озодӣ. мо ҳамаи шуморо дар пахши мустақим мунтазирем. ва ҳамчунин агар бинандагони азиз фаромӯш накунам то шурӯи барномаи хабарӣ агар шумо низ ягон ҳодисаеро дидед, шоҳид шудед ва наворе доред, сурате доред, мехоҳед ки бо радиои озодӣ дар миён гузоред то ин ки нафарони дигар ҳам ин наворҳои шуморо бубинанд. пас истиҳола накунед, ба шабакаҳои иҷтимоии радиои озодӣ бифиристед. рақамро метавонед аз вебсайти радиои озодӣ www.ozodi.org пайдо намоед.